Ассалому алейкум, дустон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем, ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Дустон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем, ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад, ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед, ки аз ширкати шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед, ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд, ки дар онҷо фитобочка, массаж ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед, ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳии даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. Чемпиони вазни ним вазнини UFC Алекс Перейра баъди муҳорибаи Дрикус Дуплеси ва Исраил Адесаня эълон карда гуфт, ки боз як маротибаи дигар ба вазни миёна мефарояд ва ин суханҳои чемпион ба тобови ҷангвари вазни ним вазнин Магомед Анкалаев писанд наомад ва ӯ оиди ин суханҳои Перейра чунин суханҳо навишт. Алекс Перейра аз ҳама тарсончаки асосии UFC аст. Ӯ ба ҷангварони вазни миёна визуф медиҳад. Дар ҳоле ки худаш 18 килограмм аз онҳо вазнинтар аст, ман ягона шахсе ҳастам, ки ӯ номи маро тамоман намегирад. Ман ваъда медиҳам, ки корҳои худро моҳи октябр ҳал мекунам ва баъд туро дар давоми ду раунд ба нокаут равон мекунам, навиштааст Анкалаев. Хотиррасон мекунем, ки рӯзҳои наздик ташкилоти UFC расман эълон карданд, ки Алекс Перейра муҳорибаи навбатии худро зидди 8-ум рақами рейтинги вазни ним вазнин Халил раунтро мегузаронад. Ана Магомед Анкалаев бошад муҳорибаи навбатии худро зидди Александр Ракич мегузаронад. Ана оиди чемпиони вазни миёна Дрикус Дуплеси бошад, пас ӯ гуфт, ки муҳорибаи навбатии худро зидди кӣ мегузаронад. Аён аст, ки рақиби навбатии ман Шон Стрикланд мешавад. Роберт Уитакер аз ҳама зиёд сазовори муҳорибаи унвонӣ аст, лекин Шон Стрикланд ин имкониятро пайдо кард ва ба ӯ ин муҳорибаро танҳо ба он хотир доданд, ки дар муҳориба зидди ман бо қарори доваро бой дод. Уитакер Костаро шикаст дод. Ӯ барои муҳориба зидди Чимаев розӣ шуд. Баъд Ҳамзат осеб гирифт, а Роберт бошад ҷангвари сахт Икрам Алискеровро шикаст дод ва акнун боз муҳориба зидди Ҳамзатро қабул кард, гуфтааст Дуплеси. Ва дӯстон, бояд гуфт, ки Дана Вайт чанд рӯз пеш гуфт, ки ғолиби муҳорибаи Дуплеси ва Адесаня зидди Шон Стрикланд меҷангад ва бо эҳтимоли калон ҳамин гуна мешавад. Чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев оиди рақиби пешинаи худ Арман Сарукян фикрашро баён кард. Ба назари ман Арман ҳоло ҳам ба монанди пешина аст, чӣ гуна ки 5 сол пеш буд. Ман бисёр муҳорибаҳои ӯро тамошо кардам. Ӯ танҳо бисёр гап мезанад тамом. Арман ин корро хуб мекунад ва худро пеш бурда истодааст. Лекин ӯ ҳоло ҳам ҳамон ҷангвар аст, чӣ гуна ки дар якум муҳориба зидди ман буд. Барои ман муҳориба зидди ӯ шавқовар нест, лекин ба наздикӣ мо бо ӯ боз вомехӯрем, гуфтааст Махачев. Хотиррасон мекунем, ки айни замон Арман Сарукян якум рақами рейтинги вазни сабук аст ва довталаби асосӣ барои камарбанд. Ёрдамчи президенти СА Асламбек Бадаев боварӣ дорад, ки байни Фаридун Одиловро ва Муслим Магомедов чанчол ва мунокиша мешавад, ки дар гирди ин муҳориба хайпи калон ҷамъ мешавад. Барои ин коро кардан, онҳо Фаридун ва Муслимро дар як кард гузоштанд, то ин ки байни онҳо мунокиша пайдо шавад. Оиди Фаридун Одилов, ман фикр мекунам, ки Фаридун ситораи хеле калон аст. Ӯ мухлисони хеле зиёд дорад ва онҳо аз пушти ӯ мераванд. Барои ҳамин дар ҳамон турнир мо Муслимро мемонем ва онҳо бо якдигар аниқ ҷанҷол мекунанд. Мо аллакай эълони Муслимро дидем, ки чӣ гуна ӯ гуфт, ки эй Фаридун, ором шав, ҳавобаландӣ накун ва ин чиз ба Фаридун писанд наомад. Ман боварӣ дорам, ки байни онҳо ҷанҷол ва мунокиша мешавад. Мо кардро бесабаб ин гуна ташкил намекунем, ку мо мефаҳмем, ки ягон кас осеб гирифта метавонад ва барое ки онҳо омода бошанд, ки зидди якдигар ҷанганд, бигзор ки омода шаванд ва дар як турнир баромад кунанд. Худи ҳозир ба ман маълумот равон карданд, ки дар поиски ютуб дар як соли охир Одилов дар ҷои дуюм меистад. ин маънои онро дорад, ки ӯ ситораи калон аст. ӯ ҷангваре ҳаст, ки мухлисони хеле зиёд дорад, статуси махсус дорад, дар авҷи ғалабаҳо қарор дорад ва ба худ максималӣ боварӣ дорад ва фарқ надорад, ки Фаридун зидди кӣ меҷангад, лекин беҳтарин мешавад, агар ки рақиби ӯ габзан бошад ва зидди ӯ бошад. ва ман фикр мекунам, ки Муслим маҳз ҳамин гуна аст, лекин онҳоро аз якдигар як ғалабаӣ ҷудо мекунад. ғолиб шаванд, бо якдигар меҷанганд, гуфтааст Асламбек. хотиррасон мекунем, ки Фаридун Одилов рӯзи 13
19 декабр зидди Адлан Ибраҳимов меҷангад ва муҳорибаи онҳо дар гран-при вазни ним вазни ACA барои камарбанд ва 1 миллион доллар мегузарад. Ва дӯстон чӣ гуна ки мебинем ташкилот дар ҳамон турнир ба муслим низ муҳориба медиҳанд. Дар ҳаминҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед, то бо зидид хонободу сарбаланд бошед.